Ассалому алайкум, баҳодур, шумо қарор доред дар канали Барори кор. Хай, бачако, ирӯз мо тасмим гирифтем, ки як съёмка кунем ва клиентое, ки Яндекс доставка заказ мекунанд, ва клиентҳоро мо удивить кунем, яъне ки ягон чи подарка кунем. Ини мошина нишонатем. Нафарое, ки ини мошина дидестен, ин мошин барои одамои доставкае, яъне чӣ хеле кадом одамое, ки кор кардагӣ нестанд, 45 рӯз дар ҳами таксопарки мо мебурянд, кор мекунанд, ҳамагӣ 100 заказ мебаранд. Да чиз о заказ дод, уже заказа гирифтем. Короче, нафарое, ки 45 рӯз кор кардагӣ нестен, шумо метавонед, ки дар таксопарки Барори кор кор кунед. Номрош 100 заказ мебарен, шумо дар конкурси мо дохил мешавед. Конкурс мо, главный приз мо иними Матизай бо 36таи дига призай киса кардем. Главный конкурс ини Матизай некем, бо 36та дига призай. Бачако, ихеле ки приз телефон мешава, конверти пулӣ мешава, 36таи дига призай. Главный ина марҳамат, стараться мекунем, ки ҳами одам, определённый одам ҷамъ ки шид, ҳами 100 заказ ки, например, ки бурдан, сразу мо кора сар мекунем. А ирӯз мо мерем, биё, мо ирӯз қатъи Салом алейкум, мухлисои Барори кор. Ирӯз мо қатъи Бобои Барфӣ клиентҳоро удивить, ирӯз мо қатъи Бобои Барфӣ клиентҳоро удивить мекунем ва ҳар як одамое, ки заказ мекунанд, ҳар як одамое, ки заказ мекунанд, мо ҳамон одамода мегирем як подарка. Случайно Бобои Барфӣ пайдо мешава, як подаркашо мекунем. Мири вашему дому, таиш тамошо кунем. Мерем, рафтем, тай мекунем. Бачакои азиз, мо заказа гирифтем, ҳозир мебарем получателда необычный подарка. Сюрприз это будет, подарка. Поехали. Ай, гӯш кофтесак ҷудам. Ана, бачакои азиз, ҳозир мо получателда не маленький сюрприз. Поехали. Иди сюда. Маленький, вот Дед Мороз на тебе подарка. Пожалуйста. Вот, молодец. До следующего года. Не за что. Этот Добрый день. Здравствуйте. Маленький подарок от Яндекса. От Яндекса маленький подарок. Спасибо большое. Здравствуй, Дедушка Мороз. Здравствуйте, здравствуйте. Пожалуйста. Большое вам спасибо. До следующего года. Спасибо, до свидания. На самом деле было приятно, когда хай неожиданный подарок мекунӣ, реально приятно. Пожалуйста. Let's go. Салом алейкум, бачако. Ҳама каса хуш омадед ба канали Барори кор. Ҳамин бачакое, ки курьер кор мекунед, ина ба хотири шумо парк Барори кор ҳамин мошина дар розыск мондага. Бепул, билет намехаред, ҳеҷ кор намекунед, дар ҳамин Барори кор кор мекунед, 100-та заказ мезанед, баъди 100 заказ дар ҳамин розыски шумо иштирокчӣ мешавед. Ҳамин Матиз главный, 30-та дига шоҳи ҷоиза, телефон, конвертҳои суми. Ин меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайк монед, подписатьсяро фаромӯш накунед. Мо бо шумо ҳастем. Сюрприз мекунем. Васе сюрприз мекунем. Заходите. Добрый день. Наступающий Новый год от Яндекса маленький подарок. Можно детей позову? Конечно, позовите, позовите. А фотографировать вас? Да, можно, можно. Кристина! Блин, реально так приятно им, да, на самом деле? Ой, здравствуйте. От Яндекса на тебя маленький подарок. О, для вас есть маленький подарок. Ташаккур. Вот, пожалуйста. Шет гунду. Да. Давай, знаете какую-нибудь песню? Да. Какую-нибудь На песню? Дед Мороза, знаете? Знаете? Давай. Мама, первое слово, главное слово каждой судьбе. Мама, жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Молодец, молодец. Молодец. Давай, это отдай свою сестру, Дед Мороз дает еще новый. Новый подарок дает. Давай, Дед Мороз, новый. Вот, пожалуйста, еще. Всего доброго. Фотографию. До свидания. Всего доброго. До свидания. До свидания. Пока, до свидания. Блин, на самом деле, действительно приятная куда. Действительно, Дед Мороз приятная. Вот видишь, бачако, и меҳнатои моро қадрдонӣ кунед, подписаться карданро фаромӯш накунед. Бо канали Барори кор бошед. Сейчас маленький подарок есть от Яндекс доставка. Добрый день, друг. С Новым годом! Спасибо. От Яндекса маленький подарок. Пожалуйста. Спасибо вам большое. До свидания. Спасибо, до До свидания. следующего года. До свидания. Мерем. Следующий комнат. Погнали. Куҷо мерем? Мерем. Заказ додани и подаркара получатель ждать ку. Давай. Где Дед Мороз? Здравствуйте, с вашим Новый года. От Яндекса маленький подарка. Пожалуйста, друг. Спасибо большое. Также с наступающим. Удачи. Также. До свидания. До До свидания. следующего До года. свидания. До свидания. Вот бачако, бо барори кор буданро фаромӯш накунед. Ҳай, Креска. Бабушка. Есть маленький сюрприз от Яндекс.Доставки. Здравствуйте, с наступающим Новым годом. Спасибо. Подождите, пожалуйста, от Яндекса маленький подарок для клиента. Вот, пожалуйста. Спасибо большое. Спасибо. Это что, до свидания. Да, всего Хороший доброго. день. До свидания. Что сейчас стало? Есть маленький сюрприз от Яндекс. Привет, заходите. Добрый вечер! Наступающим с Новым годом от Яндекса. Маленький подарок. Нас еще снимает. Ну да. Пожалуйста. Ну, вас не видел. Ой, пожалуйста. Спасибо, спасибо. До свидания. Всего доброго. Всего доброго. До свидания. До свидания. А гудак ще бро, гудак шметидиш. Дед Морозам. Дед Мороз, да. Бурой кот больше. От Яндекса тебе с подарком. Вот. Ой, боже мой. Пожалуйста. Тише. Держи. Уж дам. Спасибо большое. Приветики, ты тоже. Подожди, сейчас принесу. Вас. Сейчас принесу. Спасибо большое. Подарок. Вот, пожалуйста. Спасибо. Это что, пожалуйста. До свидания. Хай, бачако, хай, чӣ хеле хитонден, мо як хешона шод кардем, як хешона ғамгин кардем, рӯшон сиёҳ. Чӣ кор кардем, накардем, хай, ҳаракат кардем, ки, например, мардум хурсанд шава. Нафарое ки мехоҳад, ки ҳамин приза бибара, бояд бобои барфӣ худиш гав мезанад. Бачако, касоне ки курьер кор мекунед, шумо дар ягон чи дар кор нестед, фақат дар канали Барори кор подписаться кунед и дар ҳамин парки Барори кор кор кунед ва 100 заказ кунед, дар бозири бурноки ин ҳамин приз, шоҳҷоиза Матиз, шоҳҷоиза бепул насибатон мешавад. Беғарз аз ин, сити дига сюрприз ҳастад, ки дар халта ки 36. дидед, амурҳоро барои шумо табрик мекунем. Бо шумо будем 2023. Короче, основное, бо дига мегум, основной приз мо ҳамин Матизай. Нафарое ки кор мекунанд, общий 37 призай и сита гуфтер, общий 37 тай. Ҳама 100%-ай и общий 37 призай, главный призи нимаи 36 тай. Дига нафарое ки кор кардаги неста дар Яндекс Такси 45 рӯз, шумо метавонед, ки смело буроен, кор кунед. Москва, Московская область, Питер, Ленинградская область мебуроен, шумо 100 заказ мекунед, тамом. Инем номерои телефона ден, метавонед любое время занг бизанед, бо шуморо подробно ба менеҷерои Барори кор шуморо мефаҳмонанд. Мир вашему дому. Бахал был у вас в гостях. Let's go!